ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои наву рӯӣ карданд ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Мошино реална нархҳошон фақат арзоншон мо ҷудо кардем ва пешкаштон мекунем. Агар шумо намчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама шумо метавонед ки ҳамин хел сурат маълумот шуда рақамҳои ба сафҳаи экранмада рӯй кардем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дӯстон азиз, дар имза чӣ мошин рӯй кардан, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. خب دوستان هستن خوندا سانتافه دوستان یعنی که ماشین خوندا سروی هست با نرخ ارزان هست ولیکوی فروشی با نرخ ارزان پچکا دوستان عزیز هست اوپل وکترا ا با نرخ ارزان دو تا دیگه اوپل سیدان با نرخ ارزان دایو نکسوس لکسوس ارکس با نرخ ارزان هست لنجرور سپورت با نرخ ارزان و دو تا دیگه کمری ارزان هست که با نرخ ارزان دوستان عزیز و هست اوپل کاروان پراسی و هست اوپل استراجی کاروان هاشم با نرخ ارزان خب هست تویوتا فیلدر، خوندای پورتر، اوپل زفیرا و ماشین اتراتوری راستی هم هسته و کورس امروزه باشد 116 سوم 10 درهم. ما باشد نوار دوستان عزیز سر میگه تو آخرش نمایش مرامت رفتیم. دوستان عزیز پیش نوار رو سر کردن یک تا مغازه رو با شما توصیه می‌کنم که دستافکم این چنین دارن و نرخش و نرخ‌های ارزانه و پچکا. دوستان عزیز هست ولیکوی دتسکی مقصد که بوزاریت و با تلا مقصد که با سه چرخه هستن که نرخ‌های ارزان کردی پچکا و دستافکا درون دوشنبه به پول است یعنی که رویگو بعد دیگه شهر نویورستون عزیز دستافکا میکنه که پول دستافکاش خطون میتیم. خب ولیکوی پچکا دتسکی دوستان عزیز مقصد که خیلی توفای خوب میشه برای بچه‌ها برای فرزندتون با نرخ 350 سومون است دوستان عزیز دستافکا هم دارم و هست خب سماکت‌های فروشی هست که با نرخ 250 سومون دوستان عزیز اینش هم دستافکا دارم و هست ولیکوی پچکا با نرخ 1100 سومون ولیکوی размерои калон барои одамони калонсони азиз спортивни спорт яъне ки великои спортивни зур бо нархи 1100 сомон пачка. агар хоҳем шумо дӯстони азиз мағозашон рафта аз пеш мехоҳем бинед мағозашон шояд душанбе 7 километр бозори хуварон ва инчунин мисол ин великое ки сечарха барои кӯдакона мақсад ва самокати фурӯшӣ ва инчунин велико ино дастафкам дорам ба дуруни пойтахт ройгона дӯстони ва ба дигар шаҳр ноёб дӯстони азиз инаш мақсад гири дастафка мекунад ки вай пулша аз такси хитон метиҳем. خب دو تا رقم‌های دستشون هر رقمشون کار میکنه هر داشته واتساپ دارم. شخصانی که از روسیه از کس میکنین شخصانی که از مهاجرت مقصد برای فرزند خودتون مثل ولیگو که مثل اون چیز دیگه نمارم دوستان عزیز دستافکام دارم هم سماکت هم دوستان عزیز ولیکوی سچرخه هم مقصد که ولیکوی کالو مرامت با شما توصیه می‌کنم با نرخ ارزو اینو کلمو گپ زنیم. میگذاریم با قسمی ماشینای فروشی دوستان عزیز ماشینی فروشی هستن که سروچنای خوندا سروی سال پاری 2008 سال است که سوژفورش بنزینی خالی موتور 2.4 корейский دوستان عزیز коробкаш автомат حالتی ماشین بادرون بهترین ماشین 4-5 سال است که یک دست گشته سای ماشین بهترین حالت دارد. هوندا سروی 2008 سال بنزینی خالی 2.4 دوستان عزیز коробка автомат حالتش بهترین ماشین میگه یک هفته پیش میگه حجت کرده میگه حجتش یک سال رونا утилизация кардагӣ аст 4 та балон пачка кондиционер электропакет ҳама намуд комфорт дорад краскаш ҳам ягон ҷош кор надорад соҳиби мошин мегӯяд хоҳад мегӯяд давенис метавем хоҳад синмат мекунад дӯстони аз мошин хай задни камера монитор ҳама чиз қоидави мошинча чоткаи бад бе ягон таъриф дӯстони азиз срочно мегӯяд пул дар кора мегӯяд мефурӯшем бо нархи арзон мондиан срочно нархи мошин 95 000 сомон аст ки боз камтар муомила мешавад нархи ин мошин 95 та бо савдо мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри бухта дӯстони азиз мотор коробкаш намегӯяд гарантия ягон хеле фикр накунад мошинча беҳтарин ҳолат 95 та камтар арзон мешавад. марои рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапшон метавонед занг занед. мегзарем ба сеҳи мошини фурӯшӣ аст дӯстон Lexus RX серия дӯстони азиз срочно фурӯшӣ советҳои сафед соли бори 2005 сол аст ки сӯзишвориш газ бензина мотори 3 литра коробкаш автомат мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мегӯяд сайсениш зура дӯстони азиз кузовшам мегӯяд соза коробка мотор мегӯяд дӯстони азиз хадавои ҳама соз кондиционершам дӯстони азиз кор мекунад. нархи мошина мегӯяд 83 000 мегӯем бу хай ягон сум муомила мекунем мошини қарор дорад дар шаҳри душанбе нашод ҳуҷҷатча ягон чи гуфтагӣ нест нархи мошин 83 000 сомон ягон чи муомила мешавад. оиди мошин ягон маълумот хоҳем ягон саволҳои иловагӣ дар рақамҳои поёмдасти рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапшон занг занед маълумоти пураш агар то қад суми холияем
алиш намеша ва илтимос мега харидории конкрет на беҳуда мега занг назанед. ва одамое ки ҳамхали мошинои фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот хоҳем ки реклама кардам, дар рақамҳои боло буда ҳастед. ватсапи мо 2020 дар роя кунед, мо реклама мекунем. лайк азед навро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A ҳастае дӯстон ки срочна фурӯшӣ. соли бори 6-1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 8 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега утилизатсия дорад, не ки документуш буд шудага, чашка пашка мега варид надорад. мошинча соз. нархи мошина мега 17,000 мегем бо муомила ва савдои хуб мега мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Турсун Зода. 17,000 сомон муомила дорад. ина рақамҳои мегафони ҳисобишон сон аз ин рақамҳо ҳам кор мекунанд. дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. оиди мошин агар маълумот хоҳед агар марамат занг занед. одамое ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед дӯстон азиз, дар комментар нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. дӯстон азиз, шумо ҳам як дастгирӣ кунед, лайкотона занед ва навори моро дар рафиқота силкаша подписаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra F дар кузифи седан. соли бори 6-1993 ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 6 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон аз ин мошин мега ҳуҷҷат дорад, плюс утилизатсия кардагӣ, 4 балон мега нав, газ, бензин мега кор мекунад. хоб ягон мошини Astra G боша мега Astra G дӯстони азиз, ё ки Astra F на солҳои 95 боло боша мега алишам мешавад. дӯстони азиз, болош мега маслиҳат мекунем ва сумаки нархи мошин ҳамагӣ 20,000 сомонӣ аст. боз муомила дорад. хай мошин кам кор дорад. дӯстони азиз, ҳуҷҷаташ будае. нархи мошин 20 бо ягончун муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. рақамҳои мегафони ҳисобишон мондаги аст. рақамҳои ватсапшон ҳам дӯстони азиз, шахсоне мехаред марамат занг занед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон, срочнаи Daewoo Nexi. соли бори 6-1996 сӯзишвориш газ, бензин, мотори 6 литр, коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат утул дорад. балоншам ҳолати миёна. нархи мошин 9500 сомон, боз муомила савдо дар назди капоти мошин. парамои рақамҳои мегафони ҳисобишон мондаги аст. илтимос фақат конкретна харидоро метавонед занг занед. ва дӯстон азиз, шумо дам агар ҳамхали мошинои фурӯшӣ, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардан боша, маромат сурат маълум боша, дар рақамҳои боло буда 2020 роя реклама мекунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra G дар кузифи караван срочна. соли бори 6-1998 ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 6 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз, мошин мега ҳуҷҷат утилизатсия кардаги, мотори 6. дӯстон азиз, бо хаямаш ани хадам мегирем. мошин яки хеле бигем састяни яку зур неста, ягончи бо расход мекунем. нархи мошина мега 37500 сомон мондиан соҳибшон. бо хай қатиқчон гап мезанем. нархи мошин 37500 муомила шахтон ани хадам мегирем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстон азиз, рақамҳошон мегафонай срочна фурӯшия. тоқа суми холияй мақсад алиш намеша, фақат суми холияй. шахсоне ки Astra G арзон мекуфтед, на баъри шумо маромат занг занед, маълумотча гиред. ва дӯстон азиз, бозам мегем кадоме ки дар навор мошини маъқуле ки наёфта бошад, дар комментария мо нависа маркаи мошинша, мо дар видеои оянда гуфтагиша пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Toyota Camry D. дӯстон, Toyota Camry D не ки мақсади фигура берунш камтар дига хелай, аин намедонам кадом давлат баровардаги аст, дига давлате. Camry дуруш ҳамои, фақат берунаш камтар дига хелай. Camry D не ки соли бори 6-2008 сол сӯзишвориш газ, бензин, мотори 3.5 коробка автомат санади документош буд шудага аст. нархи мошин 64000 сомон. хай ки коробка моторш рафта аз пеш мебинем. нархи мошина мега 64 та мега бо муомила мешавад. агар мошин савдо шудагӣ набоша, метавонед ки шумо рафта бинед. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамҳошон мондаги барои дига маълумотро худтон гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, бояд тайга аст Opel Astra F дар кузифи седан. на мухлисои седан баҳри шумо нархҳои арзон катӣ. соли бори 6-1993 ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 6 литра, коробка механика сайсири мошин азиз нахадуай. хоб мошин мегад ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, бо хайхтон ҳамаша ани хада гирен. нархи мошин дӯстони азиз 18000 сомон муомила савдош дар назди капоти мошинае. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ягон савол доред, ягон маълумоти иловагӣ аз рақамҳои поёмода занг занед, маълумотча гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Opel Astra F дар кузифи караван срочна бо нархи арзон.
соли бори 619 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензине мотори 6 литре коробка механикаи мошин мегӯяд дар олоти хуби техникӣ қарор дорад. хоб ҳуҷҷатҳои мошин дӯстон азиз то моҳи январи 2026 дӯстон азиз ҳуҷҷат дорад. утул мегӯяд кардагар дӯстон азиз мошин мегӯяд утул ва як умра хай як умра меша утулаш хай дӯстон азиз дига чиёша бухтона маша аниқ карда мегирем. хоб нархи мошин дӯстон азиз ҳамагӣ 16500 сомон бо ягон сум муомила мешавад. оиди мошин шумо ягон маълумот хӯн ягон саволу иловагӣ аз рақамҳои пуранда занг заред маълумоти пурраваниша худтон сироша карда гиред. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон ланҷрори спорт ҳастае дӯстон ки солҳои 2008 дизел мотор 3.5-3.6 мега соҳибшон дӯстон аз коробкаш автоматаи 3 мега созай мошинда хай бо камтар вложение мекунед дӯстон документашон буштагасе ракамтар расход дорад. нархи мошина мега 60 мегем бо ягон сум арзон мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи мошин 60 савдо муомилаш дар назди капоти мошин. одамое ки даки маъқул ҳастанд мухлиси ҳам хеле анҷиро ҳастанд дӯстон азиз нархҳошон хай арзон бо хай мекунед ягон миннати дига марҳамат рақамҳошо мондагӣ маълумотои пурраваниша худтон занг зада бо гирем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае Opel Zafira. соли бори 1999 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензини холбилад дӯстон азиз мотори 6 литр коробка механика сайстари мошин мега чоткаи бадай дӯстон азиз мошина мегад як чанд қапташа мегад ай вагон гирифтагааст мошинча мегад як даст гаштага бензини холиа мотор коробка мегад ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷатҳои мошин мегад то моҳи апрел танировкашон мегад то моҳи феврал. хоб мошинча хай со танировка ҳуҷҷат ҳамачи дорад дӯстон азиз мошинча ягон кор надорад хай як ду парогаш камтар мегад дӯстон азиз уже кор доштаи ахирда нависа маълумотча ин мошин дӯстон дига созай. нархи мошин 48000 сомон ҳастае савдо муомила дорад. рақамҳошо мондагӣ ҳастае шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Toyota Fielder. соли бори 6 2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензине мотори 5 литре коробка автоматаи мошин мега созай. документош дӯстон азиз намедонам буштага буштаг нестае нагуфтиам барои худтон аниқ карда гирем. нархи мошина мега 69000 мегем бо ягон чӣ муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Кулоб. Toyota Fielder 2008 сол 69000 сомон савдо дорад. хоб оиди мошин шумо ягон маълумот хӯн ягон саволу иловагӣ марҳамат занг занед. кадоме ки мошинои фурӯшӣ дорад хона замин квартира ягон техника ягон компания ягон маҳсул хоҳад ки реклама карда фурӯш намудам дар рақамҳои болодаста 20 рақамҳои мо барои реклама кардан сурат маълумот шуда ки мо фурӯшда рекламада мегузорем. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. Hyundai Porter ҳастае дӯстон ки мошини боркаш Hyundai Porter. соли бори 6 дӯстони азиз аниқша нагуфтиян хоб 2002 2001 мега соҳибшон хай механикаи мошин фақат салонош камтар чихолош безиштага дига хе беруна созае 6 та балон мегад пачкай ҳуҷҷат дорад мошин мега дар ҳолати хуби техника мегирӣ фақат корта сар мекунем. нархи мошина мега 60 та мегем бо арзон муомилаи хуб мегад мекунем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. рақамҳо мегафони соҳибшон мондагӣ ҳастае кадоме ки мехаред на мухлисои Hyundai Porter марҳамат занг занед маълумоти пурраша худтон карда гирем. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Toyota Camry D тозак Америка 2010 сол. сӯзишвориш бензини холӣ мотори 3.5 литр коробка автомат сайстари мошин дӯстон азиз чотка ҳуҷҷат ҳамачӣ дорад. нархи мошина мега 140000 мегем бо арзон мегад мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе дӯстон азиз мошин тозаки бадай бахшад ки арзандаи хаки сайстари зурам Америка 3.5 мотор бензин. хоб мошин дар шаҳри душанбе дӯстон азиз шахсоне ки мехарен рақамҳошо мондагӣ ҳастае марҳамат занг занед маълумотои пурраша гирем. кадоме ки мошин дорад хона дорад замин дорад квартира хоҳад ки реклама карда рақамҳои болобуда ҳастае 20 муроҷиат кунед дӯстон азиз суратҳои мошини хонатон дар WhatsApp рӯй кунед мо реклама мекунем ва касоне ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошад дар комментария нависад мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда худо нигаҳбон.